ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза набормон беҳад хонаҳои фурӯшӣ бисёрай, 17 хонаҳои фурӯшие. Мо ҳаракат кардем ҳамин чӣ заказе ки шумо дар комментарият додагӣ будаен, чӣ хоҳиши кардагӣ будаен, ҳамаша дар ҳамин набормон мондем. Ҳамин ай цирк гуфтагӣ будаен, ай гипразем, зарафшон, 46 микрорайон, ай ҳамадонӣ, данғара, бохтар, хуҷанд, ҳамин чизе ки шумо заказ кардагӣ будаен, ҳамаша мо дар ҳамин набормон мондем. Барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед, дар каналмон подписатсия кунед. Агар чӣ хонаи шумо ягон хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хона ва аз куҷо шумо мехоҳед харед. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурра роя кунед. Бисёри бад гап намезанем дӯстони азиз, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. Як хонага квартира дар 13 ошона. Бинои новостройка мебошад. Худи бино аз 14 ошона иборат аст. масоҳати ҳамин хона 42 метри квадратӣ мебошад. Коробкая, яъне бе ремонт. нархаш 230 000 сомонӣ қарор дорад дар корвон баъди 10 дарвоза рӯпарӯи 7 ахтар. дар ҳамин территория чанд новостройкаҳои хуб сохтаистанд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, арзонам мешавад. рақамҳои соҳиби хона барои маълумоти пурра дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Як хонага квартира дар 2 ошона. бинои советӣ мебошад. квадратураш даҷа нанавистагӣ, не ки ба фикрам тақрибан ягон 30 квадрат ай суратҳош маълумай. пушти зубной доми кирпичӣ мебошад. кӯчаи Садриддин Айнӣ 63Б, ҳуҷраи 4. хона нав ремонт кардагиай, дорои термикс, кондитсионер, балкон, подвал мебошад. харидори аник боша, имконияти арзон карданам ҳаст. нархаш 120 000 сомонӣ савдоям мешавад. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ, бо ремонти нав дар 4 ошона. бинои новостройка. домхидаш 6 этажа мебошад. нархаш 215 000 сомонӣ савдоям мешавад. қарор дорад дар маркази шаҳри Бохтар, назди роҳи Калон, наздикишда Садик мактаб ҳастад. ду хонага квартира дар 4 ошона. бинои советӣ бо масоҳати 43 метри квадратӣ қарор дорад дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе. домои апжид будан як вақто, ҳозир домои шахсиян. нархаш 245 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага квартира дар 5 ошона бо масоҳати 40 метри квадратӣ қарор дорад дар кӯчаи Хуҷандӣ, стари автовокзал. бино новостройка мебошад. хона худаш бе ремонт, техпаспорт дом дора, яъне ки дома спордагиам. нархаш 165 000 сомонӣ савдоям мешавад. аз шаҳри Роғун дар комментария бисёри бад хоҳиш кардан. марҳамат дӯстони азиз, се хонага имина хоҳиш кардан, мо се хонага ёфтемтон. се хонага квартира дар 3 ошона. бинои советӣ бо масоҳати 91 метри квадратӣ. квадратураш барои се хонага 100% мебошад. нархаш 230 000 сомонӣ савдоям мешавад. аришам мешавад бо ремонти миёна дар шаҳри Роғун. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, 63 микрорайонда, автоцентрда. домои 9 этажа мебошад. хона худаш дар 8 ошона қарор дорад. се хонага мебошад бо масоҳати 70 метри квадратӣ. об, свет ҳамавақта ҳаст. лифтош кор мекунанд. мактаб Садик дар наздикишай байни бозори Корвону Саховатай. ҷои беҳтаринай. срочна фурӯшия, нархаш $36 000
рубл ва сомонӣ дар рӯи экране. рақамҳои соҳиби хона барои маълумоти пурраам дар рӯи экране. хона дига арзон намешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 35 сотик замин мебошад. бино худаш 2 этажа, 7 дар хона. масоҳати хонаҳош 180 метри квадратӣ. нархаш 430 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе пушти Гипразем деҳаи Шайнак 4 сотик замин, 6 дар хона, 4 калидор, 4та 3x6 хона, 1та 5x4, 1 калидори 6x7. ҳамон туалет дарунда дорад, бо берундаам дорад. нархаш 470 000 сомонӣ савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона барои маълумоти пурра дар рӯи экран. замини фурӯшӣ аз ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский, 10 сотик замин мебошад. дӯстони азиз, нархаш 70 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара 2 хонага квартира мебошад. дар якум ошӯна бинои советӣ бо масоҳати 59 метри квадратӣ. хона бе ремонта, яъне коробка, қарор дорад дар кӯчаи Кирова 6А. нархаш 110 000 сомонӣ савдоям мешавад. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар бинои советӣ, 4 ошӯнада бо масоҳати 31 метри квадратӣ. қарор дорад дар 9 километр повороти Ховарон. дом худаш 4 этажа мебошад. 2 балкон дорад. крышаш об намечакад. отоплениям дорад. давленияи об хубай. наздикиш да бозор, мактаб ҳастай. нархаш 240 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Нурак, як хонага квартира дар 3 ошӯна бинои советӣ бо масоҳати 35 метри квадратӣ. қарор дорад дар кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ 4. нархаш 138 000 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад. алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. таъмин аст бо ремонти миёна. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар Оқули боло наздикии қалъаи Ҳисор 6 сотик замин мебошад. 4 дар хона. нархаш 125 000 сомонӣ. касе ки агар надона қалъаи Ҳисор дар куҷоя, и ай Ҳисор хела болову дуртаре. аз цирк бисёре бадхоҳиш кардан бародаро. ина марҳамат ҳамин назди цирк да якта новостройка ёфтемтон. як хонага квартира мебошад дар 9 ошӯна бинои новостройка. худи дом 17 этажа мешавад. оли пурра насохтагианша бо масоҳати 40 метри квадратӣ. ҳами назди цирк дай, ҳана айтрезаша маълумай назди цирк дай. ва и як хонагара метавонед 2 хонага переделка кунед. нархаш 236 000 сомонӣ савдоам мешавад. аллакай айҳози ремонт карданам розигӣ додагиянд. ба ҳазур метавонед ремонта сар кунед. ва агар дом недостроенный бошад, яъне оли тайёр нашудаги бошад, значит дома оли қабул накардагиянд, значит дом оли техпаспорт надорад ва вақти харидорӣ карданда шумо шартномавӣ харидорӣ мекунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, як этажа ҳавлӣ дар 6 сотик замин, дорои 3 дар хона. нархаш 155 000 сомонӣ алишам мешавад, савдоам мешавад. дом недостроенный ҳоли дачни посёлкда қарор дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон. ду хонага квартира мебошад дар сеюму шуна бинои новостройка бо масоҳати 48 метри квадратӣ. ремонти нав дора. Дом худаш 20 этажа мебошад. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. Дом худаш назди роҳдай рӯ парои посольствои Америка. дар наздикиш бозорчаи Зарнисурай. нархаш 290 000 сомонӣ савдаам мешавад. ин нархаш камтар баландай аз ҷиҳати ба фикрам ки этажи пастай сеюм этаж ва ремонти хуб дора. барои ҳамин ба фикрам хона савдаам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навор монд. дӯстони азиз, бахшиш аз одамон мепурсем ки заказошона иҷро накардем. як дуна ду дуна одам ҳасте ки оли иҷро накардем. иншоалло дар навори оянда ҳамо ҷоҳои пурсидагитон ҳамо хонае гуфтагитона мемонем ҳатман. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. фикри худро дар комментария нависен. чӣ хонае ки шумо дар махқуле, чӣ хонае ки шумо мехоҳен харен, дар комментария нависен чӣ харид дар куҷо. мо ҳатман хоҳиши шуморо иншоалло иҷро мекунем. то бозди дӯстони азиз, барори кор шумода.